ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари демократии ҳуқуқбунёд дар замони соҳибистиқлолии давлатдории худ тавонист тамоми пояҳои давлатдории худро дар рушди давлатдорӣ мустаҳкам гардонад ва беҳтарин шароитро барои таҳсил, илм омӯхтан, касб аз бар намудани ҷавонон фароҳам оварад ва тавре аз тавассути васоити ахбори омма аз воқеоту ҳодисаҳои замони охири кишвар бархурдор ҳастем ва аз он ҳаводисе ки дар як канори кишвари азизамон, як гӯшаи сарзамини аҷдодии мо шумо Бадахшон, вилояти мухтори кӯстони Бадахшон ба вуқӯъ пайваст ва ин тамоми ҳодисот дар нигоштаҳои устод Атомир Хоҷа ба хубӣ инъикос ёфтаанд ки гурӯҳи ҷавонони нохудогоҳе ба қадру манзалати дастовардҳои замони истиқлол нарасида бехабарона ба пояҳои давлатдории худ теша заданд. Хоб мо ҷавонон ва умуман сокинони Тоҷикистони маҳбуб рафтор ва кирдори ғайриҷавонмардонаи гурӯҳе аз манфиатхоҳонро маҳкум намуда бар он бовар ҳастем ки ҷавонони саодатманди вилояти мухтори кӯстони Бадахшон бо омӯзиш, таҳсил ва аз бар намудани касбҳои замонавӣ